Равой Сорой Дадо Чордала Куртис, Ванашай, Амалитмандай, Чуни, Санадой Мире, Хидов, Алакет Хаукара. Назавиной Словоти Милиция Давазой Сорой Догре Джумри Тойштон, Чати Баро Мондани, Амкоре Изис Баджомия, Мушовери Канони Вазири Корбой Догре Кои Баджомия, Задати Сардовани Шубай Корбой Догре Дашара, Новио Бойдой Кори Йозачи Сардовой Ба, Амкори Басобнои Ваташкотури Джанати, Дори Карашу. Дастуи маркази вазират Корбой Дохили, телефони Бувари Вазир таъсис доштааст, ки чунин телефони Бувари низ дар ҳаёсати минтақаи вазирати Корбой Дохилӣ таъсис дода шуда, дар давоми як соли охир 12000 арзу шикоятҳо аллакай дохил шуд. Илова бар ин, сомонаи вазирати Корбой Дохилӣ низ дар самти фаъолият дар ин самт фаъолият намуда, дар соли 2014 ва 3 моҳи соли ҷорӣ 88 арзу шикоят ба дархостҳои шаҳрвандону мавриди баррасӣ харор дода шудааст. қабули шаҳрвандон дар дастгоҳи марказӣ ва дар ҷойҳо бевосита аз ҷониби роҳбарони аввали вазират бароҳ намуда шудааст. Инчунин иштироки ки ба воситаи ахбори умуми шумо маълум аст, тибқи дастури роҳбари давлат ман қабули шаҳрвандонро дар як минтақаҳо вилоятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида истодаам. Дигаргунисозии системаи таълимӣ дар Академияи Вазирати Корбои Дохилӣ вобаста ба тайёр намудани кормандони касбӣ, тарзи қабул, талаб бардоштани саҳии дониш ва мукаммалсозии системаи таълимӣ дар баъзеи академияи мазкур, тарзи қабули шаҳрвандон ба ин масъалаи таълимӣ ва ба ин раванд ҷалб намудани аҳли ҷомеа барои шаффофияти тарзи қабули довталабон яке аз ҳадафҳои асосии ислоҳоти номбаршуда дар соҳаи милитсия ба ҳисоб меравад. Бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Мухаммадраҳмон сохтмони бинои нави Академияи Вазирати Корбои Дохилӣ оғоз гардида, дар он тамоми шароитҳои барои таҳсили донишҷӯён муайё карда шудааст. барои ба ҳадафи стратегии ислоҳоти милитсия расидан аз ҷониби мо дар ҳамаи марказҳои вилоятҳо отоқҳои кории махсус барои арзони шӯрои ҷамъиятӣ бояд дар мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия ҷудо карда шуд, ки мувофиқи нақшаи якбояд бо дафтари ОБСЕ дар Тоҷикистон ин биноҳо тармим карда шуда ба таҷҳизоти компютери диспонибл шудаанд. Хеле ки шумо тариқи восилаи ахбори оммаҳо ҳастед, дар як моҳи охир дар тамоми вилоятҳо шаҳру Шанбе ва минтақаи Корбураш интихоботи раис, муовинон ва роҳбари гурӯҳи корӣ ва аъзои шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия пардоз гардид. аз фурсат истифода бурда ҳамаи шуморо барои интихоб шудан ба ин мақоми бо нуфузи ҷамъиятӣ табрик мегӯям ва барои фаъолияти беваъда